ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд навъ мошинои нав роӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ночунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумотша дар ватсапи экранмуда роӣ кунен. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза наво чӣ маркаи мошин қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. хоб дӯстони азиз, ҳастед мерседесҳои сечка биёмӣ бо нархҳои арзон ҳастад. дӯстони азиз, опелои дута б аста, опел дути, опелои мақсад ки мерви аста ки солои нав, бмв тройка аста ки бо нархҳои арзон, ваз 2106, дута дигар Toyota Camry бо нархи арзон, ятага Camry диаги арзон ва аста опелои Vectra аста ва опел дути б дӯстони азиз ва трактори фурӯши комплект ати тилишка милишка ҳастай ва ҳастай мошинои боркаш Hyundai Porter дӯстони азиз ҳастай опелои Sedan бо нархи арзон ҳастай ва дигар навъ мошинои советки ва мошиное ки аз территорияи Россия буда. Опшуни навори хубе ва мошинои арзоне ки барои шумо пешкаш мекунем. ва курси имзо бошад 108 сомонӣ ҳастай. Мо мошина навори имзоро сар мекунем, марамат рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз территорияи Москва ба Тоҷикистон бор равон кунанд, ба шумо тавсия метавонем грузоперевозка акаи нозима ки ака бурӯи шуморо аз территорияи Москва гирифта ба самти Душанбе, Ваҳдат, Дисор, Хуросон, Калхозобод дӯстони азиз, тарафҳои мақсад Восе, Кӯлоб, Ҳамадонӣ, ҳама тарафҳо оварда мерасонем дӯстони азиз. мақсад ки агар бурӯи шумо мақсад ки 800 кило боло бошад, рафта худашон аягон ҷои зисто мегиранд ва 800 кило боло бошад ягон чизи арзон мекунанд. шумо номи канали мо гап занед дӯстони азиз, ба шумо ягон мақсад ки муомила мекунанд. ҳар се рақамошон кор мекунанд, ҳар сеш да WhatsApp доранд. грузоперевозка акаи Нозим чанд соат таҷрибаи кор доранд дӯстони азиз, ҳар ҳафта рейс доранд. агар шумо ягон маълумоту иловагӣ хоҳед оиди бор бурдан чӣ хел мисол нарх навошон, дар рақамошон мақсад ки нависед ки занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода медиҳанд ва муомилаи хуб мекунанд. марамат мо компания акаи Нозим ба шумо тавсия метавонем, метавонед ки бортона аз Москва ба Тоҷикистон ба ҳамин ака равон кунед. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс аста бардорон ки сечка полни объём никадагӣ соли бароишаш 1994 аста ки 94 ахирша, яъне ки 95 гоҳ мешавад. сечка полни объём никадагӣ ягон сарафи дорад ва мошин 7 солаки як дасткаштагӣ. сӯишвориш газ бензина, гази Евро 4 дорад. объём моториш 1.8 элегант сонад, коробкаш механика, ҳолати мошин бардорон беҳтарин мошин, ягон сарафи краскаш навай. 4 дискаҳои рамашкаш, 4 та баллонҳои пачка, краскаш, заводиҳо ягон сарафи надорад. сонад мошин 7 солаки дасти як одамда гаштагӣ. 4 та баллон нав, 1 сола ҳуҷҷа дорад, люк дорад, кор мекунад дӯстони азиз. 4 та электропакет астаи чихолакҳои навзадагӣ, салон тозак ва дӯстонат фарошон фарои ксенон, яъне ки фарои навзадагӣ аста, фарои хеле кабутакое ки ҳозир аз ҳамон мошин астаи ксенон меган, люк меган, чӣ меган, хеле фаро астаи мошинча опшин беҳтарин 1 сола ҳуҷҷат дорад, баллон нав, яъне ки инам хе састиянӣ. нархи мошина мегӯяд нархи арзон мондиянд 45 000 сомон ки бисёр не камтар арзон мешавад. нархи мошин 45 та бо камтар муомила мешавад. мошин дар шаҳри Бухтарда қарор дорад. шахсоне ки мехарен марамат на занг занед, камтар муомила мешавад дӯстони азиз. рақамошон рақамҳои билайни дастӣ ва парамои ҳамин рақамда WhatsApp доранд. сечка 94 полни объём никадагӣ дӯстони азиз, 1 сола ҳуҷҷат, баллон нав дӯстони азиз, электропакет, люк, гази Евро 4, чихоли нав ва 7 сол мошин як дастгаштагӣ. ягон мелиш кор дошта бо худтон мекунед барои даститон. марамат шахсоне ки кан кардан харидори сечкаи пластики объём никадагӣ, марамат занг занед, маълумотша гиред. то қад суми холат ва нуктанома ки бисёр арзон мешавад, барои харидоро марамат занг занед. мегзарем ба дим мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ астаи боадрон ки BMW C Series. соли бароишаш 2003 сол астаи ки сӯишвориш бензини холияи, моториш 2 литра, коробкаш механикаи, ҳолати мошин боадрон нахдуай. мошин 4 та баллон 70 дӯстони азиз, ходовой мега дорад дӯстони азиз, мотор мега масъала намехӯрад, мақсад ки камбудиш фақат документоша бучдагиай. 4 дискаҳои фасо, баллони 70%, сетои инам хеле сиёҳ, мошинча мега сайсениш беҳтаринае. нархи мошина мега 54 та мегем, бо арзон муомила мегад мекунем. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. нархи мошин 54 та боз камтар муомила мешавад.
خب این همین رقم‌های رسیه در رقم‌هاشون واتساپ هم دارن. شخصانی که BMW ترویکا که می‌خرین بهترین حالت 54 تا با سودا میشد. مرامت در رقم‌هاشون که زنگ زنید یا که در واتساپ نویسیم معامله میشد. ماشین میگه از پیش اومده ببینین معقول شد، مقصد که معامله میشد. مرامت زنگ زنید. دوستان عزیز شما اگر هم خالی ماشین فروشی، خانه، زمین، کوارتیره، یگم تکنیکا اون کمپانی یگم محصولات چیزی که برای فروشی برای ریکلام کردن باشد، مرامت صورت معلومات در رقم‌های بالا بوده 20 رو کنیم و ریکلام میکنیم. خواهش میکنیم که لایکتون نزنید و نواری ما رو تا آخرش تماشا کنید. میگذاریم با سه ماشین فروشی از سه بادرون که اوپل مرویا میخیل نام داشته. اوپل مرویا سال بریوشش 2008 سال است که سویش فروش بنزینی خولی موتور 1.16 коробкаш механика ҳолати мошин баъдро мегӯяд беҳтарин аст. мошин мегӯяд тоза беҳтарин ҳолат. 8 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. балон мегӯяд 100%. хадавои созистон азиз алиш намешавад. тоқат сумии холӣ. мошин беҳтарин ҳолат. нархи мошина мегӯяд 57 мегӯям. бо савдои хубам мегӯяд мешавад дар назди капоти мошин ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархи мошин 57 бо муомила дорад. ҳуҷҷат, балон, салон ҳамаш тоза. марамат дар промои рақамҳои дастичара, рақамҳои мегафон, ра-6060 кор мекунад. бо дар рақамҳошон ватсап ҳам дора. мошинча светои серебристи беҳтарин ҳолат. ҳуҷҷат дора. фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. ои дар мошин шумо ягон маълумотои дигар хоҳед, ягон саволои зиёдӣ боша барои фаҳмидани худатон, шумо занг занед ба шумо фаҳмода метавонад. марамат шахсони харидорро занг занед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. ваз 2106 беҳтарин ҳолат. соли бори 1989 ҳастае ки сӯзишвориш бензини холия газ дагӣ нест. мотори 1.6 литри простой, коробка механика. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. раднои краскаш дӯстони азизо салон тозак, болонаш ҳолати кори дӯстони мошин мегӯяд ягон айб надорад. нархи мошина мегӯяд 25000 мегӯяд. бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Дурахшон. промои рақамҳо мегафони ҳисобишона 24 соат кор мекунад. дар рақамҳошон ватсап ҳам дорад. мошин мегӯяд мотор, коробка ҳамаш 100%. салон тозак, бензини холи. мошин хелае ки дасти як одамда гаштиса мошин бадорон дар ҳақиқат мегӯяд тозае. марамат оиди мошин шумо ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, ягон саволои зиёдӣ боша барои аниқ кардантон дар рақамҳошон занг занед, дар ватсапшон занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метавонад ва арзона мешавад. ин одамое ки мисол 06 хоҳиш кардед на мошинчаи хуб тоза марамат занг занед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастед дӯстон. Opel Vectra B яъне ки дути. соли бори 1996 сӯи фурӯш газ бензин, мотори 1.6 литр, коробка механика. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд ҳолаташ мегӯяд нормалния гаштесае. ҳуҷҷатҳои мошин дӯстони азиз бучдага балон 50%. хадавоишам миёна дорад. нархи мошин ҳамагӣ 20000 сомонӣ ҳастае ки бо ягон сом муомила мешавад. мошин дар хонаи дӯстони азиз хобай мегӯяд мошин созае. хоб мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз дӯстони азиз ва рақамҳои расияшон промои кор мекунад. дар рақамҳошон ватсапам доранд. Opel Vectra B яъне ки дути 96 сол, газ бензин ва ҳуҷҷаташ бучдагӣ. нархиш 20 бо ягон сом муомила мешавад. ина мошини арзоне ки Opel Vectra B дар шаҳри Туз. барои шахсоне ки мехаред аз рақамҳои поёмода занг занед, дар ватсапшон нависед, маълумоти бештарша занг зада пурсед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастед дӯстон. Toyota Camry D. соли бори 2008 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензини холия, моториш 2.4 литра, коробка автоматае. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд ягон камбудӣ надорад. 1 сола ҳуҷҷат танировка дорад. нархи мошина мегӯяд 78 мегӯяд. бо ягон сум мегзаранд ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошин бадон ба фикри ман Дубай ҳастае, хато накунам. хайр аст ходча нагуфтем барои кадоме то ки мехарем бо занг занед маълумоти пурраша ки тоқа суми холия илтимос одамое ки беҳуда бисёр арзон мекунанд алиш мекардагиё занг назана мега фақат суми наличӣ ва савдо мега дар назди капоти мошин. агар ин мошин дар насиби шумо бошад, агар шумо ки мисол харидор ки бошен, мисол ки мехаред, агар успеҳ накардед хай насиби ҳам казига мешавад. марамат рақамҳои дастӣ, рақамҳои ватсап занг занед.
дӯстон азиз боз мегӯям ки шахсоне ки мошинои фурӯш доранд хоҳем ки реклама кардан дар рақамҳои болобуда 20 дар рӯй кунем мо реклама мекунем одамое ки мошин харен дар комментар нависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо лозим астае мо дар видеои оянда гуфтагитона пешкаш мекунем я лайкира занед дӯстони азиз ва навори моро то охираш тамошо кунем мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон Hyundai Porter яъне ки мошини боркаш соли бори 2001 сол астае ки ба олмошам ҳолати кори хеле светои сафеда мошин мега созае нархи Porter мегад 51000 сомон мегем бо арзон мегад мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Истаравшан яъне ки дӯстон азиз яъне ки Исфарада қарор дорад мошин дар Хуҷанд ҳамон кадоми Исфарада қарор дорад нархаш 51000 сомон бо арзон мешавад Hyundai Porter 1 марамад аз асли рақамҳои павилёни соҳибшон ахираш 81 шахсоне ки мехарин занг занем маълумотои пурраша гирем рости гап нашуд ҳуҷҷат дигар чизош ягон маълумоту дагӣ нест барои ҳамин одамони харидор дар рақамҳои поёмда тамос гирем мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон Opel Astra F дар кузифи седан соли бори 1993 астае ки сӯзишвориш газ бензина мотори 6 литра коробка механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ҳуҷҷат мегад дора намедонам чанд қарор дорад дӯстони азиз яки дора мегад соҳибшон ва мошин хая краскаталаб аст мошина хеле лакош шудагад хеле ки дар наводиси мошин ами расходаш краска як бор нашуд дигар короша бо нагуфтиям бо метавонем ки пурсед нархи мошин ҳамагӣ 17000 сомон астае боз бадрони азиз бо муомила дорад 17000 сомон астае қарор дорад дар ноҳияи ёвон Opel Sedan светои олучагӣ маърама дар рақамҳои поёмда шахсоне ки мехарен занг занем маълумотша гирем мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон Toyota Camry 2 Дубай соли бори 2008 сол астае ки сӯзишвориш бензини холияи моториш 2.4 литра коробка автоматаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мегад ҳуҷҷат дорад кондитсионер электропакет светои сафед акр нашуд дигар мотор коробкаша хатунсуназ рафта аз пеш бинем нархи мошина мега 79 та мегем бо муомила мегад мекунем камтар дӯстони азиз ва мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтарда 2824 коробка автомат 79000 сомон аст муомила сардошт дар назди капоти мошина ин рақамҳои дастишон ахираш дар поён даста 16 шахсоне ки мехарем марамат метавонем занг занем одамое ки дар ҳамин навори мо мошини маъқуле ки наёфтем чӣ маркаи мошине ки лозима наёфтем пешкаштон мекунем ва хоҳиш мекунем ки навора дар рафиқотон падисаш кунем чӣ мошине ки мехарин агар наёфтем пешкаш мекунем ва одамое ки фурӯшӣ доред ягон мошин маърама дар рақамҳои WhatsApp рӯй кунем мегзарем ба даҳум трактори фурӯшӣ ҳастае дӯстон ки срочнай бо мақсад ки притсеп ва диск барои алафдравиш дӯстон ази трактор мегад беҳтарин ҳолат дае 4 та балонш мегад нав астае айҷош мега завадид мешавад дӯстони азиз ин нархе ки гуфтаем нарх бо притсеп ва диск барои алафдравиш қатиш ва бо якчанд дига мегад запчаст дора мегад қатиш мегад падарка метиҳем мегад ами бен дар хона мақсад ки бисёр чиз дора мегад қатиш мегад метиҳем нархаш мегад 60 та қатии притсеп ва немхели алафдравакш қатӣ дар ноҳияи ҳамадонӣ дар яки Москва қарор дорад нархи ҳамаш ҳамин комплект қатиам притсеп ҳамаш қатӣ 60 та бо хай муомила мекунам хай дӯстон аз ин рақамошон аз сайти Мегафон шахсоне ки ҳамкари трактор хар ки бошен мақсад ина занг занем маълумотша гирем қатии притсеп ва дигар чӯ 60 та бо муомилааш марама занг занем мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ Opel Vectra A астае бо адронки срочная Opel Vectra A соли бори 1693 астае ки сӯзишвориш газ бензина мотори 6 литра коробка механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мегад ҳуҷҷат дорад утл дорад инам хеле свето мошин мегад созае бо мегад савдо мешавад нархи мошин 18000 сомон астае қарор дорад дар ноҳияи ёвонда ина одамое ки дар комментария бисёр Opel Vectra мақсад ки заказ ки 93 соли нархш 18000 сомон астае ина хай бо ҳама ҷои мақсад ки чашка пашкан сурат гирифтагӣ аст бо диққат тамошо кунед ки занг занен маълумотои пурраша гирем алиш намешава мегад тоқа суми холия маърама рақамҳои тисел дастишон шахсоне ки мехарем маърама занг занен одамое ки бозам мегем агар дар навор наёфтем мошини маъқул дар комментария пешкаш мекунем одамое ки фурӯш дорем дар рақамҳои болода 20 дар рӯй кунем мо реклама мекунем лайк аз тарафи шумо мошинои нав аз тарафи мо мондаанд мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ Toyota Camry 1 астае бо адронки срочная бо нархи арзон
соли бори 2003 сол аст ки сӯзишвориш газ бензин мотораш 2.4 литр коробкаш автомат мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мегад мотор соз коробка 100% мегад мелич кор дора мегад каунтар краскаш мегад сунад яъне ки мелич кор дора мегад краскаш мегад суд аст яъне краскаша нагуфта каунтар мелич кор дошта ҳуҷҷатош мегад то охири ҳамин моҳ нази монда мегад сӯрокуш хоб кондитсионер электропакети 4 бота балон ҳолати корӣ дискако ва светои сафед дӯстон нази краскаш мегад сода хай каунтар мелич кор дора мегад намедонам ки чӣ кор боша барои ҳамин кадометон ки мехарем бо метонем ки занг занем маълумотша гирем нархи мошин 47000 сомон аст бо барои конкретна харидоро муомила мешавад нархи мошин 47 қарор дорад дар шаҳри душанбе бо муомила мешавад ин рақамошон аст мегафон марама занг занем маълумотша гирен кадоме ки дорад мошини фурӯшӣ роҳи кара реклама мекунем ин буд навори музеи мо то видеои